ассалому алайкум бардоро ва хӯрои азиз. Ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренатон созай. Хуш омадем ба канали Сауду Тиҷӣ. Дар имрӯза видео чӣ хеле десен навори навай, навори хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ неҷера десен бардорои заминай ва квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, на кредитшам ҳастай. Мақсад ки чӣ хеле яхел бардоро сум надоран, хай қасум доран, бои қаша мефора ки остоста додам бигирем, ба ҳамин хотири на хонаҳои кредит ҳам ёфтем. Марҳамат тамошо кунен ай нархи навои хонаҳои фурӯшии имрӯза ҳаловат барем бардоро. Фақат як дона лайки бепула биҷиқена, касе меҳмонем бардоро ин поён да кнопкаи подписатсия унамора биҷиқем, бо тенҷи бад мешава рафтем. Бардоро ва хӯрои азиз, ина мо эълонмона сар кардем. Агар шумо мисол бекортар бошен, ҳамин рӯи экрани телефона хишро як нигоҳ кунен. Мисол вақте мо гап мезанем мефаҳмен ҳамаи чира да, вақте аҳамият надоден ҳеҷ чира намефаҳмен. Ба ҳамин хотир бо диққат хишро як тамошо кунен. Ягон мисол чои кабута ё чои фомилаи дам дохта майда мерем насиб боша. Хоб, якам эълони имрӯзаи мо бародарҷоно бисёрат хоҳиш карда будем ки заминҳои арзон биёв ай тарафҳои шаҳри Восе, шаҳри инаи Кулоб. Хай бародаро ина ёфтем. гӯш кунена ки ҷои қазиқ шомад. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кулоб. 6 сотиқ замине бардоро ина чӣ хеле десен ҳамсоё ҳастан, зиндагӣ доранд, ҷошам хубай, боду ҳавои тозае. Дар чаманзори шаҳри Кулоб бидай нархиш 10,000 сомон бо арзон мешава бардоро. Боварӣ надошта бошен, аз занг бизанем. бардодарҷоно, эълонмона давом метем, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар 8 сотиқ замин ду дар хона кардагӣ бидай. хонаи аднаскадния не ки хеле гарм мегирада, мисол ремонт дора гуфтага, мумкин ки дурунаш ремонт дошта боша, хай берунша чӣ хеле десен ремонт надора, хай ашкатурш мекунӣ, хая вада мисонка рангш мезанӣ, зури бад мешава. Дар Хуросонай ҷамоати ҳилолӣ панҷум, дар ҷамоати ҳилолӣ панҷум гуфтаги яки ягон мошинам боша алиш мекунем бардоро. Ина бардоро хай ягон мошин дошта бошен, мерен мисол мошинтона мебина, агар биарза да ҳамин нарх алиш мекадай. Нархи ҳамин хона бардоро ва хӯрои азиз 50,000 сомонӣ, бо мумкин арзон куна. Марҳамат занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирем, бовар кунем беҳтарин нархае. бардоро ва хӯрои азиз, мо эълонмона давом метем. Касе тамошо кардесен, илтимос ай шумо ҳам як дона лайки бепула биҷиқен, комментария да хай ягон чи дастгирӣ кунем бародаратона. бинависен ки беҳтарин видео ака бо мо хеле хирсанд мешем да бародарҷоно. хай ҳамин хелай гӯш кунем бардоро. ана квартираи фурӯшида мегзарем. бисёрат мегӯянд ки квартира мемонен 180,000 200,000. ба ҳамин хотир мо гуфтем ки ягон квартираи арзон барои ҳам бардоре ки квартира харанд биёвем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. Духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай, дар 11 микрорайонай. хона ремонт дорад. чӣ хеле десен бардоро хонара ремонташ хушрӯ кардагӣ бидай. ина мисол балконшонам фасонай, ҳама ҷо ба ҷо айда. сум боша фақат мегирӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 75,000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. духонагай 75,000 сомон, бовар кунен 100% меарза, нархш беҳтаринай. эълонмона давом метем. бардорои ғариб, бардорои ки ай Тоҷикистон тамошо кардесан, медонам ки ҳам хеле квартираҳои арзон маҳқулайшона, ба ҳамин хотир мо ҳаракат мекунем ки квартираҳои арзона биёвум. гӯш кунем бародарҷоно. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 18 квадратни метрай. соҳиби хона гуфтаге ки хона ремонт дорад, дар назди химзаводай. духонага як кухниам дора, ҳама условиёш ҳастай, дар 3 этажай. касе харидор боша занг бизана, бо маслиҳат мекунем. ягон хонаи заминиам боша ай тарафи ами химзавод, ай тарафи ноҳияи Ёвон, территорияи химзавод алиш мекунем. касе мисол харидор неста, илтимос беҳуда занг назанем гуфтагиай. нархи ҳамин хона бардоро духонага квартира аз ноҳияи Ёвон нархиш 75,000 сомонӣ. бардоро 75,000 сомонӣ. ина занг бизанен, бо ай соҳиби хона бипурсен. бардорои азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. касе тамошо кардесай бига ки ҳо ака тамошо кардесам, давомаш бите. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тарафҳои Душанбе дане ки хона замин квартира қиматтаре, ба ҳамин хотир ма арзоноша ёфтам. тарафи Душанбе дай Шарора Уртабуз, анами адрес табда бародарҷоно 7 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. хоб, соҳиби хона гуфтагиай ки 3 дар хона хишти пухта қатӣ кардагӣ, метонен ки деҳтаҷаш бикунен. битони заборошам рехтагӣ бидай, ҳуҷҷатош 100% кардагӣ бидай бардоро. ина мегири хонара, ҳама ҳуҷҷатош кардагӣ бидай.
хай мисол я ремонтчай мегири як камта ремонтш мекунӣ медрӯи зиндагӣ мекунӣ дар пойтахтай нархи ҳами хона бардоро ва хӯрии азиз 105,000 сомонӣ 105,000 сомонӣ бо арзона мекуна ина номрои телефонаш бардоро я занг бизанем форатон бардоро ва хӯрои азиз мегзарем ба квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бухтар яъне ки номи пешинаш қурбонтепа якхонага квартира дар 9 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай кӯчаи дӯстии халқҳо касе мисол ай территорияи қирғана ё қирған рафтагия дӯстии халқҳора худаш медонад ки гиҷӯай дом навастройкай бардоро домои намай домои фасонай бовар кунед домои зурай ина пеши ҳавлида бо барои кӯдако бозӣ кардан ҷои хубам бидай лифтам дора лифташ кор мекунад гуфтагиай и хона бардоро 9 этажае ку насосам мондагиай об бе проблема то 9 этажа меброя бе ташвиш ҳамин хонара бигӣ зиндагӣ кардан бигина лифтчам кор мекардай ягон мушкилӣ нестай нархи ҳамин квартира бардоро ва хӯрои азиз 145,000 сомонӣ 100% бовар кунед меарза ина номрои телефонаш марҳамат занг бизанед бардоро ва хӯрои азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза касе то ҳафтум хонара тамошо кард қадимо бига ки ҳо ака то ҳафтумам рафтем ҳаштумам рафтем хуб хонаи фурӯшӣ проекти хубай бовар кунед хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри левакан посёлка вахш гуфтагиай дар 6 сотиқ замин ду дар хона кардагӣ бидай соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ ё алишия мекунем ду хонага як кайлдор дора хуб верандчам доштай евраремонт кардагиай як ҳуҷраш евраремонт кардагӣ бидай бардоро ошхона ҳамомаш беремонтай 6 сотиқ замин дарахтои мевадиҳандаам доштай хулоса хонаи хубай бо ҳавои тоза дарахтои мевадиҳандаам доштай бардоро нархи ҳамин хона 140,000 сомонӣ ремонти хубам доштай бовар кунед меарза 100% номрош аст марҳамат занг бизанед бародарҷоно эълонмона давом метем ҳафтумаш бучид мегзарем ба ҳаштум ана хонаи фурӯшӣ квартирай ай тарафи шаҳри ҳисор бародарои ҳисор лайкора биҷиқен хуб квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 30 квадратни метрай домои пешинай хона ремонт кардагӣ бидай нав ремонт кардагӣ бидиян соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ якхонага ё фурӯшия ё ба иҷора дода мешавад яъне ки квартиран мисол ба муддати дароз мисол 6 моҳ 7 моҳ ба квартиран дода мешавад шаҳри ҳисор дай светаш пастаяни ҳастай нав ремонт кардагием хуб ба ҳама шароитош бидай мисол ҳама шароитош ҳастай медрӯи зиндагӣ мекунӣ ё квартиран мешинӣ нархи ҳамин квартира 120,000 сомонӣ бо арзонам мекадай бардоро мегзарем ба квартираи фурӯшӣ яъне ки кредитай квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 32 квадратни метр райони фирдавсӣ 2 дом навастройкаи хона ремонт дора гуфтагиай гӯш кунем бардоро соҳиби хона чӣ гуфтагиай поёни корвон дай кредитам метем яксола кредит метем пешпардохт 60% натарсен сохтмонаш рафтесай дом 6 этажа мешава бардоро як падеза мешава балконам дора квартираҳо под абой яъне ки мисол ҳамин сума мети квартирара бардоро абой мезананд метианта 100% зиндагӣ карда мешава об барқи канализатсия ҳамаш ҳастай ҳуҷҷатошам хичон мекардиян метиян ягон мошинам боша мисол қабул мекунем гуфтагиай нархи ҳамин квартира 110,000 сомон алишам мешава фурӯшиам ҳастай арзонам мешава бардоро марҳамат занг бизанед маълумоти бештара аз соҳиби квартира бигиред ҳамаша мефаҳмона метатон дӯстони азиз эълонмона давом метем бисёри вақт хоҳиш мекунанд дар комментара менависанд ки аз тарафҳои шаҳри хуҷанд бимонем ба ҳамин хотир як чанд видео да наёфта будем арзонтар инаи видео да бардоро квартираи фурӯшӣ арзон ёфтем гӯш кунед ки ҷои қызиқш омад квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 20 квадратни метр 31 микрорайон соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки срочно фурӯхта мешавад бивши общежитие нависагиай тех паспорт дора бо чизе чораш фурӯхта мешавад 31 микрорайон дар 2 этаж қарор дорад шаҳри хуҷандай ориентир назди бозори 34 парки навай бардоро қарби парки нав буда бидай мактаб детсад мағозаҳо ҳастанд транспортам бидай мақсад ки қарбишта ҳамаи чӣ бидай маълумоти бештар бо телефон мегирем бе миёна равай мақсад ки бе ягон посредникай нархи ҳамин хона бардоро ва хӯрои азиз 85,000 сомонӣ
وکنه شهر خوجان در ای بهترین نرخه. مرحمت زنگ بزنید. برادر و خواهر عزیز، ای بود نواری خانه های فروشی امروزه از کجایی که خانه یا زمین یا کوارتیر نموندم برادر در کامنتاری بنویسین. از همو تریتوریا من نصیب انشالله یافته میتم. اگر نتونم یافته دوده بفهمین که نیافتم برادر. اگر در ویدیو نموندم بفهمین که نیافتم. کسی تا آخری ویدیو را تماشا کرد در کامنتاری رقم 1 بنویسین. اگر ویدیو معقول شده باشه یه دونه لایک به پلان بجقین. کسی مهمونین در کانال ما حتما подписаться کنین تا از ویدیوهای نوی پچکای ما خبر بشین. تا ویدیوی آینده خدا نگهبانتون باشه برادر و خواهر عزیز. خیر.